салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тандсиҳат ҳастед. аз сабаби оне ки дар комментарияҳо бениҳоят саволҳо бисёр буданд оиди бачадони хурд, чӣ хеле ки бисёриҳо мегӯянд детская матка, навори имрӯзаи мо бошад маҳз оиди ҳамин мавзӯъ мешавад. яъне аз чӣ сабаб дар зан детская матка дида мешавад, оё ин табобат дорад ё ин ки не, ва аз ҳама саволи муҳим, оё бо детская матка ҳомиладор шудан мумкин аст ё ин ки не. аз ҳамин рӯ навори имрӯзаи моро пурра тамошо кунед, яъне то охир тамошо кунед, то ки ба саволҳои худ пурра ҷавоб бигиред. пеш аз оне ки наворро шурӯъ кунем, мехоҳам оиди телеграм-канали худамон камтар бигӯям, чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд шабакаи мо дар телеграм низ фаъол аст. дар он ҷо бошад ҳама рӯза мо мавзӯъҳои кӯтоҳакак қариб ки дар ҳама самтҳо пешниҳод мекунем. аз ҳамин рӯ барои дастгирии телеграм-канали мо обуна шуданро фаромӯш насозед. ссилкаашро дар зери ҳамин видео мегузорам. хурд будани андозаҳои бачадон ё ин ки гипоплазия матки ё ин ки баъзеҳо мегӯянд ки детская матка, ин худаш чист ва чӣ тавр онро муайян кардан мумкин аст. гипоплазия матки ин хурд будани андозаҳои бачадон мебошад. аз 3 дараҷа ё ин ки 3 степен иборат мебошад. агар дар ҳолати муқаррарӣ дарозии бачадон ҳамроҳии гарданаки бачадон аз 80 мм ё ин ки 8 см боло бошад, дар ҳолати гипоплазия матки ин андозаҳо хурдтар мешаванд. якум дараҷа ин рудиментальная матка ё ин ки инфантильная матка. дар ин ҳолат андозаи бачадон аз 3 см ё ин ки аз 30 мм камтар аст. ҳамроҳии гарданаки бачадон якҷоя. яъне бачадони зан ба тифли нав таваллуд шуда, яъне то 1 сола монанд мебошад. қабати дохилии он ҳангоми рудиментальная ё ин ки инфантильная матка дида намешавад, яъне эндометрий ё ин ки нест ё ин ки бениҳоят борик аст ва онро дидан бениҳоят душвор аст. ба ғайр аз ин хурд будани тухмдонҳо дида мешавад. инчунин нағз инкишоф наёфтани узвҳои занона дида мешавад, суст инкишоф ёфтани ғадудҳои шиирӣ яъне синаҳо ва суст баромадани пашмҳо яъне мӯйҳо дар бадан. чунин ҳолат яъне инфантильная матка ё ин ки рудиментальная матка бениҳоят кам дида мешавад. вале агар дар зан чунин ташхисро гузоранд, бо чунин бачадон ҳомиладор шудан номумкин аст. агар дар ҳоле ки ҳомиладор шавадам зан бо чунин бачадон кӯдак инкишоф намеёбад. дараҷаи дуюм худи гипоплазия матки ё ин ки детская матка. дар ин ҳолат дарозии бачадон бо ҳамроҳии гарданаки бачадон то 50 мм ё ин ки 5 см мебошанд. дар зан дар баъзе ҳолатҳо бенамозӣ саривақт дида мешавад, дар бисёр ҳолатҳо бошад задержка дида мешавад, яъне бенамозияш номунтазам аст ё ин ки бениҳоят бенамозии кам дорад. ҳангоми гипоплазия матки ё ин ки детская матка бачадони зан ба бачадони духтари 10-12 сола монанд мебошад. вақте ки зан детская матка яъне гипоплазияи бачадон дорад, худаш метавонад ки ҳис накунад ки ҳамин ҳолат дар ӯ дида мешавад ё ин ки не, то ки аз ташхиси ултрасадо нагузарад ё ин ки ба шавҳар набарояд. чунки бисёри чунин духтарҳо ҳангоме ки ба шавҳар мебароянд, ҳомиладор шуда наметавонанд. ва баъд аз оне ки аз ташхис мегузаранд, танҳо дар ташхиси ултрасадо яъне УЗИ муайян мешавад ки дар онҳо гипоплазия матки дида мешавад. вақте ки зан гипоплазияи бачадон ё ин ки детская матка дорад, метавонад ки ҳомиладор шавад ба он шарте ки табобатҳои дуруст ва нағзро бигирад. фақат як нозукӣ дорад ин ҳолат. ҳангоме ки зан гипоплазияи бачадон дорад, хатари исқоти ҳамл яъне афтидани кӯдак дар чунин занҳо зиёдтар аст. дараҷаи сеюм ин подростковая матка, яъне андозаи бачадон ҳамроҳии гарданаки бачадон то 70 мм ё ин ки 7 см мебошад. дар ин марҳила бачадони зан ба духтари 15 сола монанд аст. бисёри духтурони ташхиси ултрасадо ҳангоме ки УЗИ мекунанд ва мебинанд ки чунин бачадон дида мешавад, онро ба ҳолати нормалӣ яъне муқаррарӣ дохил мекунанд, чунки дар ин ҳолат зан метавонад ки бе ягон табобат худаш ҳомиладор шавад. акнун мегузарем ба сабабҳояш. барои чӣ дар зан мешавад ки бачадон инкишоф наёбад, яъне сабабҳояш дар чист? чӣ хеле ки бисёриҳо медонанд, афзоиши тамоми узвҳои инсон, хоҳ мард бошад хоҳ зан, аллакай вақте ки дар батни модараш аст шурӯъ мекунад. яъне аз ҳафтаи 6-7 то ҳафтаи 14-15 инкишофи тамоми узвҳои инсон ба вуҷуд меояд. инкишофи узвҳои занона ва мардона бошад низ дар ҳамон марҳила ба амал меояд, яъне то ҳафтаи 15-16 аллакай ба анҷом мерасад. агар дар ҳамин марҳила вақте ки зан ҳомиладор аст, ягон хел бемориҳои ҷиддиро аз сар гузаронад, яъне бемориҳои вирусие ки ба организми зан зарари зиёд мерасонад,
ё ин ки зан дар марҳилаи ҳомиладорӣ аз ҳад зиёд тамоку мекашад, нӯшокиҳои спиртӣ менӯшад, метавонад ки ба инкишофи маҳз узвҳои занона ва мардонаи тифли худ зарар расонад. аз ҳамин рӯ вақте ки зан нав ҳомиладор мешавад, ҳамаи духтурон маслиҳат медиҳанд кӯшиш кунад ки зан ягон хел бемор нашавад, истеъмоли витаминҳоро фаромӯш насозад, то ки афзоиши ҳамаи узвҳо нағз ба амал биёяд. ин сабаби якум ва аз ҳама асосии детская матка ё ин ки гипоплазия матки мебошад. сабаби дуюм ин ҳама гуна бемориҳое ки дар ғадуди сипаршакл дида мешавад, яъне бемориҳо дар щитовидная железа. чӣ гормонҳои баланду паст бошад, чӣ гиреҳҳо бошад дар щитовидная железа, метавонанд ки ба гипоплазия бачадон, яъне ба инкишоф навовардани бачадон оварда расонад. ин ҳолат танҳо дар давраи ба балоғатрасӣ, яъне переходный возраст дида мешавад. аз ҳамин рӯ дар давраи ба балоғат расидан ҳар як зан, духтар бояд ки як бор щитовидная железа, яъне ғадуди сипаршакли худро бисанҷад, гормонҳои ғадуди сипаршаклро бисанҷад. сабаби дигар ин вайрон шудани кори дигар гормонҳо ки аз системаи гипоталамус ва гипофиз алоқамандии хеле зиёд доранд ва ин ҳолатҳо фақат дар давраи балоғат расидан ба назар дошта мешавад. сабаби чорум бошад ҳама гуна травмаҳо, яъне захмҳо ва ҷарроҳиҳое ки дар хурдсолӣ ва ё ин ки дар давраи балоғатрасӣ гузаронида мешавад. ҳама гуна ҷарроҳиҳо, ҳама гуна травмаҳое ки дар хурдсолӣ гузаронида шудаанд, метавонад ки яке аз сабабҳои гипоплазияи бачадон шавад. масалан, мешавад ҳолатҳое ки ҷарроҳиҳо бениҳоят душвор ҳастанд ва нағз ҷарроҳӣ карда намешаванд, ё ин ки захмҳо дар коси хурд бениҳоят калон ҳастанд ва бачадонро зер мекунанд ва дар вақти ҷарроҳӣ кардан бачадон осеб мебинад. чунин ҳолатҳо метавонад ки дида шавад, яъне тавассути ҳамин ҷарроҳӣ сабаб мешавад ки гипоплазияи бачадон ба амал биёяд. ё ин ки ҳангоми ҷарроҳии сутунмуҳра гардиши хун метавонад ки дар узвҳои коси хурд камтар шавад ё ин ки вайрон шавад ва сабаби чунин ҳолатҳо шавад. ташхиси гипоплазияи бачадон бошад чӣ гуна аст? агар ки бачадон андозаҳояш бениҳоят хурд бошад, яъне инфантилная матка ё ин ки рудиментальная матка бошад, аллакай ҳар як духтар худаш ҳис мекунад, чунки ба ғайр аз хурд будани бачадон инчунин бенамозӣ дида намешавад, инчунин суст инкишоф ёфтаанд узвҳои занона ва ғадудҳои ширин низ нағз инкишоф наёфтаанд ва тасдиқ мекунад ин ташхисро, яъне ин диагнозро ташхиси ультрасадо, яъне ҳар як духтар аз узе ки гузашт дар он ҷо муайян карда мешавад ки дорад гипоплазияи бачадон ё ин ки не. табобати гипоплазияи бачадон бошад чӣ гуна аст? чӣ хеле ки дар аввали навор гуфтам, дар ҳолати инфантилная матка ё ин ки рудиментальная матка табобат намешавад ё ин ки бениҳоят душвор аст. дар ҳолати гипоплазияи бачадон дуюм-сеюм дараҷа, яъне детская матка ва подростковая матка, табобат бо роҳи доруҳои гормоналӣ ва физиотерапия сурат мегирад. маҳз доруҳои гормоналӣ ҳамроҳи физиотерапия дар худамон мегӯянд ки свет мемонанд ё ин ки магнитотерапия метавонанд ки ҳолати гипоплазияро бартараф кунанд, яъне бениҳоят фоидаи нағз доранд. инчунин истифодаи баъзе намуд витаминҳо метавонанд ки гардиши хунро дар коси худ беҳтар кунанд, ҳолати эндометрийро нағз кунанд, яъне эндометрийро барқарор кунанд, ғафстар кунанд. ва аз хотир набароред ки ба варзиш машғул шавед, чунки ба варзиш машғул шудан, хусусан бо йога машғул шудан, гардиши хунро дар коси худ беҳтар мекунад. вақте ки гардиши хун дар коси худ беҳтар ки шуд, ҳолати бачадон нағз мешавад. ҳолати бачадон нағз ки шуд, эндометрий ғафстар мешавад, андозаҳои бачадон нағз мешавад. аз ҳамин рӯ табобати гипоплазияи бачадон дар кадом дараҷае набошад, бояд ки комплекс набошад, яъне ҳаматарафа бошад. ҳам истифодаи доруҳои гормоналӣ, ҳам физиотерапия, истифодаи витаминҳо, инчунин ба варзиш машғул шудан. ва як чизи дигарро мехоҳам қайд кунам ки табобат 1-2 моҳа нест. барои бартараф кардани гипоплазияи бачадон табобати дуру дароз лозим аст, яъне аз 6 моҳ зиёд, ҳатто аз 1 сол табобат зиёдтар кардан лозим аст. дӯстони азиз, умедворам ки навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омад. чун ҳар вақта фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.